дар доираи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар шаҳри Бӯстон дар кӯчаи 75-солагии ғалабаи шаҳри Бӯстон бинои якошонаи меҳмонхонаи хурди корхонаи воҳиди давлатии фулӯзоти нодири Тоҷикистон бо иштироки намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Саид Шоҳиён ва муовини раиси вилояти Суғд Зайнура Азимӣ мавриди истифода қарор гирифт. масоҳати умумии меҳмонхона 1 гектарро ташкил дода бинои хизматрасонии он аз як ошона ва 7 ҳуҷраҳои қабули меҳмонон иборат мебошад. маврид ба зикр аст ки бинои мазкур дар солаҳои охир аз фаъолият бозмонда буд ва то имрӯз истифода бурда намешуд. ҳоло бошад он бо маблағгузории корхонаи воҳиди давлатии фулӯзоти нодири Тоҷикистон дар ҳаҷми 200 000 сомонӣ таъмир ва азнавсозӣ гардида метавонад дар як вақт то 10 нафар меҳмононро қабул намояд. ҳуҷраҳои меҳмонқабулкунӣ он бо тамоми техникаву таҷҳизотҳои зарурӣ аз қабили телевизор, яхдон, рахти хоб, ҷевону дигар ашёҳои зарурӣ таъмин буда ба сайёҳони дохиливу хориҷӣ ҳуҷраҳои алоҳида 2 нафара, 3 нафара ва оилавиро пешкаш мекунад. меҳмонхона ба таври милливу аврупоӣ оро дода шудааст. зимни суҳбат бо роҳбарияти корхонаи воҳиди давлатии фулӯзоти нодири Тоҷикистон ва кормандони меҳмонхона намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Саид Шоҳиён қайд намуд ки сайёҳӣ яке аз соҳаҳои сердаромад ба ҳисоб меравад ва таи солҳои охир шумораи сайёҳони хориҷӣ дар кишвар меафзояд ки мехоҳанд бо таъриху фарҳанги миллати тоҷик шиносшуда маконҳои сайёҳӣ ва зебоманзари Тоҷикистонро бибинанд. сайёҳон имрӯз Тоҷикистонро ҳамчун як давлати соҳибистиқлолу ободу амн мешиносанд ва кӯшиш мекунанд зимни сайёҳат дар Тоҷикистон хотираи аз ин кишвар бубаранд ва аз ин лиҳоз дар назди меҳмонхона бо истифода аз заминҳои дар ихтиёр дошта мағозаи фурӯши маҳсулотҳои заргарӣ ва ҳунарҳои мардумии тарғибгари фарҳанги тоҷикро ташкил намоянд ва ҳамчунин дар ҳудуди он ҷойи сайру гашт ошхонаи хӯрокҳои миллӣ низ бунёд карда шавад. маъмурияти ташкилоти таъминоти корхонаи воҳидии фулӯзоти нодири Тоҷикистон тасмим гирифт ки яке аз меҳмонхонаҳоро чандин солҳои сол бекор хобида буд таъсис дод ба сайёҳони дохиливу хориҷӣ хизмат намоем. мақсади асосии мо ободии ҳар як гӯшаи ватан аст. айни замон меҳмонхона 6 нафарро бо ҷойи кори доимӣ таъмин намуда бо зиёд шудани шумораи меҳмонон имкони бештар кардани ҷойҳои нави кориро доранд. Благодаря лидеру нации мы пустили в эксплуатацию нашу гостиницу. После капитального ремонта у нас появились большие возможности принимать гостей. Мы можем принять гостей как местных, так и зарубежных. У нас в наличии есть номера люкс, полулюкс. Наша гостиница располагает территории, в которой гость приехал, он хочет подышать свежим воздухом. У нас всегда в наличии есть сад, свежие фрукты, свой виноград. Очень-очень приятно, люди всегда довольны. Мы можем их обслужить. Гостиница оформлена в национальном и европейском стиле. Бӯстон яке аз шаҳрҳои саноатӣ мебошад ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва мақомоти маҳаллии шаҳри Бӯстон сол аз сол ободу зебо гардида истодааст ва барои сокинону сайёҳони дохиливу хориҷӣ дар ин шаҳр низ тамоми шароитҳо фароҳам оварда шудааст.